Ассалому алейкум дӯстони азиз, худованд хайртутия бо корбурсоз. Нигоҳ кинед, дута шевролета. Уна чӣ меган серишай металлик. Ина истиё Орландош меган, чӣ меган 2012. Бародари азиз, механик. Ина машини сиёе ки дида суде. Бародаро, я медони чанд қадар нархша гуфта судиан? Нархша 1 миллион гуфта судиан. Меган бо чақчақ мешава. Ака чӣ қадар чақчақ мешава, ман дурустарш намедонам. Ба он хотир ака сихани хуб моро аз ҳечаш мебура. Ба он хотир метуне ба дили пир занг бизани. Шевролети хуб 7 одамаи барои мардуми граница ак номроша макам кадагем. Ина ҳа, иҷа оқибакш иҷа соз мекини. Ки яма қишлоқиги якарага. Ина иҷа сиделник да скемин кош да хунашан скемин коша мечаспуни. Хуб. Мошин ба тамоми санъат ба қувват аст. Ғаж даст. Ака гуфт барам бошум гуфтам не, як рӯз мубти вақт нест. Салонша бине. Салон кожа. Ҳама тарафа тенҷ. Дӯстон ба дили пар метунед занг бизанед, мошина харидорӣ кинед. Алиш намешава, фақат дӯстон чӣ кор мекунед? Мошина сум дар кор. 1 миллион гуфтасе хабо чақчақ мешава, боз ҳам мегум. Мошина ки тенҷ, мошина ки хуб. Ба дили пар метунед занг бизанед, иншаалло мошина харидорӣ кинед. Боз ҳам мегум, ина Chevrolet Orlando, Marlando, чӣ мегӯям? Orlando дӯстон. Мошин ҳама тарафа хуб аст. Қарор дорад дар метрои Рублино. Рақамҳо дар рӯи экран ҳозир нама мерава. Баъд ҳозир иша мемонам. Дар рости иш металлик менависам. Дар рости иш чӣ карай? Дар рости иш инаи Орландо менависам. Бибинед ин Chevrolet дигариша дӯстон мебинед. Номашро фаромӯш кардам. Иша 600,000, 650,000 мега бо чақчақ мешавад. Қачон суҳбат кинед? Иш ҳа клио дар дирни уҷа навардам шу. Инаи Chevrolet шам. Дута Chevrolet. Барои шумо дӯстони азиз, ина Chevroletҳои хуб қарор доранд дар офиси ман дар метрои Люблино. Ина мошина ки тенҷ бародаро. Хуб, ака суорша ҳайш ку? Ям дехон. Ҳай ку бира. Ҳай ку бира, ака ҳоҷия бугу, ман шуморо нишона метидам. Ака ҳоҷия бугу, баъд ман чиш мекунам? Номротона мемонам. Хуб, хуш омадед. Ина дӯстони азиз, ин ҳайш мекунам меравад. Бибинед ина мошина. Орландо соҳибша нишонатим. Хуб дӯстони азиз, ина мошина ки хуб. Ина Орландо. Илтимос видеоро паҳн кунед. Комментариё бинависед. Лайк пасажир. Хуб, ина мошин аст. Ина бародари азиз, ина мошин рафт. 1 миллионш мега бо чақчақ мешавад. Хуб, паноҳ шу ба худо набар рафт. Баъд номроша мегирем. Ина Chevrolet ки 650,000 мега бош ҳам чақчақ мешавад. Ина худованд нигоҳдор, барори кор, касе мошин харид занг бизанед. Бо корбори бобоҷон соз. Муйсар иншаллоҳ мебурад. Худо нигоҳдор.